духтарҳое ки ба намоиш мебироянд, яъне сароянда мешаванд, блогер мешаванд, ҳамин қадар машҳур мешаванд, агар ин хел духтарҳо бешавҳар бошанд, дига издивоҷ карда наметавонанд. Яъне касе тайёр нест бо ҳамин хел духтаре ки дар намоиш ҳастай издивоҷ бикунад. Магар ягонтае ки масалан беғайрат боша, бо ҳамино издивоҷ мекунад. Аммо агар духтаре ки шавҳардор бошаву дар публика бироя машҳур шава, ин хел духтар аз шавҳараш ба зудӣ ҷудо мешавад ва дере нагузашта мебинӣ ки дар барномаи ногуфтаҳо мебирояд. Баъд гираву нола қатъи мегӯяд ки аз шавҳару ман ҷудо шудам. Яъне ин хел занҳое ки дар публика ҳастанд, тамоми зиндагишон дар ҳамин публика ҳаст. яъне ин хел занҳо зиндагии хусусии худшона надоранд. баъд гираву нола карда дар барномаи ногуфтаҳо қисса мекунанд аз ҳаёти зиндагишон, чӣ хел ҷудо шуданд, чӣ хел зиндагӣ карданд.